марказ бо як мақсад кушода шуд, ин ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ барои кор дар Санкт-Петербург. моҳияти ҳамин умуман кори карда истодагӣ мо дар чи аст? Дар он аст ки мо мехоҳем ки шаҳрвандои ноҳияи Кӯлоб тариқи маркази мо муташаккилона ба Санкт-Петербург сафарбар карда шаванд барои кор. яъне ки дар он ҷо онҳо бо тамоми шароити зиндагӣ, ҷои истиқомат, иҷозат барои кор, сертификат, донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Федератсияи Россия ба ғайр аз ин аз ҷониби худи кумитаи меҳнати Санкт-Петербург муҳоҷироне ки дар он ҷо кор мекунанд тамоми кору борашон таҳти назорат гирифта мешавад ва ҳифзи ҳуқуқи онҳо дар Санкт-Петербург таъмин карда мешавад. талаботҳои қонунгузории Федератсияи Русия сар карда аз 1 январи соли 2015 нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ пурзур карда шуда истодааст ва яке аз мақсадҳои маркази мазкур аз он иборат аст ки дар вақти омодагӣ ба сафар, яъне пеш аз сафар ба муҳоҷирони меҳнатӣ ба онҳо фаҳмондна додани ҳуқуқҳои онҳо, яъне ки аз сафари таваккалӣ худдорӣ намуда дар асоси шартномаҳо ҳам барои пайдо намудани ҷои кор мушкилоти онҳо осон гардад, инчунин яъне муҳоҷирати расмӣ ҳама вақт муҳоҷирати бехатар ба ҳисоб меравад. вақте ки кори марказ албатта ки шурӯъ шуд, аз он ҷо рӯйхати ҷойҳои корӣ ба мо пешниҳод карда мешавад ва дар асоси талаботи яъне корфармо, яъне давлати қабулкунанда Федератсияи Русия шаҳрвандон аз рӯи ихтисосҳо қабул карда шуда ва фиристода барои кор ба шаҳри Санкт-Петербург фиристода мешаванд.